Салом дӯстон, бародарон, подписчикои канали Вали Музик ва канали Курган Лайф. Бозии бурднок бародаро, бо 100 сомон ту метавонӣ соҳиби нами скутерча шавад. Ина ози ҳам мебинем ку чӣ хеле махсас аст. Яъни ягон кас бебурд нест бардо. Ай касони бебурдай пулуш возврат карда мешавад. Ин овози билет диги чек таравон ки нами поён дар номераи WhatsApp Душанбе Сити мебурӯя. Кадоми 10 билет мегира аксияш яга 2 билет туҳфа мешавад. Ай касони бебурдай пулуш возврат. 1000 та билет, 1000 та приз, билето кам мондага, 50% дига мондага. Метони та соҳиби наи скутерчаш айда тайга шоҳҷоиза мошинай. Ин ҳамҷа призо мебурӯя ҳамаш. 2 та телевизор, 5 та телефон, 20 та конвертои пулияй. Зинда бошем бародаро. Чек равон кад, баъд аз 30 дақиқа билетит мерава. Гап нест.